салому дуруд ба мардуми сарбаланди тоҷик. Ва имрӯз мехостам дар бобати забон ва сухангӯӣ суҳбате дошта бошем. Забон дар даҳони инсон ҳамчун калиди ганҷ мебошад. Бо забон агар мо сухан накунем, ганҷи дохили он бударо касе намефаҳмад. Мард пинҳон бувад ба зери забон, чун бигӯяд сухан, бидонад. Дар имрӯза замона агар мо забони худро эҳтиёт кунем, ҳар гуна сиру асрори худро ба ҳар касу нокас нақл накунем, мушкилие ба сари мо иншааллоҳ. Агар марди забони худ нигаҳ дор, зи кибру ғайбату буҳтону озор. Инчунин сухан кардан дар байни дӯстон, хонавода ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ эҳтиёткор шудан лозим. Суханро бештар гӯш кунем беҳтар аст. Шунидани сухан 8 воситаи адабро нишон медиҳад. Аввал ин ки то касе напурсад, чизе нагӯяд, мо сухан накунем. Дуюм, ба овози баланд сухан накунед. Сеюм, вақте ки сухан мекунед, ба чапу рост нигоҳ накунед дар вақти суханрониятон. Чорум, ба пичингу киноя сухан нагӯед. Панҷум, ба шунаванда гапи сахт нагӯед. Шашум, аввал фикр кунед, баъд сухан гӯед. Ҳафтум, дар байни сухани касе надароед. ҳаштум, сухани бисёре накунед, ки нишонаи камақл будани одамро нишон медиҳад. Сухан гарчи дилбанду ширин бувад, сазовари тасдиқу таҳсин бувад. Чу як бор гуфтӣ, магӯ боз пас, ки ҳалво чу як бор хӯрдан бас. Вақте ки сухан мекунед, бо дағалӣ гап назанед, бо лутфу марҳамат сухан кунед ва дар мавриди сухан гуфтан бо қавоқи гирифта гап назанед, бо табассум хандон гап занед. Чунон сухан кунед, ки ба ҳамагон маҳқул шавад. Табъи мардумро ҳеҷ вақт хира насозед. Хиратманд бошу беозор бош, ҳамеша забонро нигаҳдор бош. Ривояте ҳаст, ки 4 чизи рафта боз намегардад: оби рехта, шири андохта, тири андохта, умри гузашта ва сухани гуфта. Инчунин ҳар сухане ба касе мегӯед, аввал андеша кунед ва шахс малол нагардад аз гуфтаи шумо. Сухандони парварда пири кӯҳан, биандешад онгаҳ бигӯяд сухан. Мазан бетааммул ба гуфтор дам, накӯ гӯй гар дер гӯӣ чӣ ғам. Биандешу онгаҳ баровар нафас, ва аз он пеш бас кун, ки гӯянд бас. Ба нутқ одами беҳтар аст аз савоб, давоб аз ту беҳ гар нагӯӣ савоб. аз ин рӯ бояд ростқавлу ростгӯ бошем. Паноҳатон ба худованд, мардуми азиз.